салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. Рафтем. аз 360 дараҷа гардиш ёфтанҳои марҳилаи 294-уми рақобатҳои UFC ҳарф мезанем. хотиррасон мекунем ки онҷо бачаҳои худамон низ ҳастанд. Муин ғафуров ва муҳаммад наимов рақобатҳои навбатии худро баргузор мекунанд ва мутмаинам ки шаби 21 октябр фазои Тоҷикистонро фараву шодӣ фарогир мешавад. рақобатҳои асосии шоми Абу-Даби ин бархурди Ислом Махачеву Чарлз Оливейра ва Ҳамзат Чимаеву Пауло Коста буд ки таи 2 рӯзи охир ин ҳама нақшаҳои чандмоҳаи UFC яку якбора гирдгардон шуданд. рӯзи гузашта Дана Уайт расман изҳорот дод ки Чарлз Оливейра бо сабаби осеб гирифтан дар вақти тамрин аз рақобат даст кашид, вале рақобати Ислом Махачев қатъ намешавад. Инам дар ҳол аст ки рақиби қаблии Ислом Александр Волкановский бо як занги телефонии Дана Уайт барои рақобат бо доғистонӣ розигӣ дод. ба ҳадси мухлисон ҳоло кор миёни Алекс ва Ислом Махачев нотамом аст ва бояд ҳамон рақобати баҳсбарангези охиринашон нуқтаи ниҳоии худро пайдо кунад. рости мухлисони MMA рӯзи тағйирот ба қавле шок афтоданд ки чӣ хел боз Ислом ва Алекс Волкановский рақобати реваншӣ анҷом медиҳанд. фикр мекунам ки ин қарори дуруст ҳам буд, чун акнун дар 8 кунҷа маълум мешавад ки воқеан кадоме аз онҳо зуртар аст. рақобати гузаштаи онҳо барои камарбанди чемпионии вазни сабук воқеан сару садаҳои зиёдеро ба миён оварда буд. мухлисон мегуфтанд ки Волкановский дар ин рақобат пирӯз буд, аммо доварон ғолибиятро ба Махачев доданд. ҳатто худи Алекс низ баъди рақобат аз ин хулосаи доварон норозӣ буд. вақте Волкановский барои рақобати ҷавобӣ розигӣ дод, Ислом Махачев дарҳол дар шабакаи иҷтимоии худ австралиягиро ишора намуда навишт ки респект барои қабул кардани даъвати рақобат, аммо инро баъди шикаст хӯрдан ҳамчун баҳона истифода набар. аслан коршиносон ва мухлисони рақобатҳои размӣ шонси ҳардуи размгаронро баробар арзёбӣ мекунанд. ҳатто аксарият бар он боваранд ки Александр дар ин рақобат метавонад Ислом Махачевро шикаст бидиҳад. яке аз наздиктарин дӯстони доғистонӣ Ҳабиб Нурмагомедов аз ин тағйирёбӣ ягон хел ба қавле ҳайрон нест ва ҳатто гуфт ки агар онҳо мехоҳанд ки рақиби навбатии Ислом Волкановский бошад, пас бояд иқрор шуд ки рақобат якум воқеан зур буд. дар ҳақиқат рақобатпазирии асил дар симои ҳардуи онҳо ки воқеан ба якдигар арзандаанд. аммо як чиро бояд фаромӯш накард ки мо дар рақобати аввал ба хулосаи якдилонаи доварон ғалаба карда будем. ҳам тими мо ва ҳам дастаи Волкановский инро хуб медонанд. агар ки онҳо мехоҳанд як бори дигар ин чизро исбот намоем, марҳамат ягон хел гап нест. ҳамин саҳар ман бо Ислом гап задам ва як бори дигар хотиррасон намудам ки ту чемпиони ҷаҳонӣ, аз ин рӯ фарқ надорад бигзор Волкановский бошад, бигзор Оливейра ё Дастин Парьеву Геҷи, ин муҳим нест, бигзор Кинг-Конг бошад, марҳамат вазни худро 70 кило кунад ба октагон барояд, гуфтааст Ҳабиб Нурмагомедов. аз ин бармеояд ки тими Ислом Махачев дар ин рақобат воқеан аз худ боварии баланд доранд. аммо ман дар умум бо як ҷумла ҳаминро мегӯям ки Ислом Махачев Ҳабиб нест ва шуда наметавонад. инро моҳи феврал Александр Волкановский исбот карда буд. ҳабиб ягон вақт муқобили ягон рақибаш ин гуна мушкилие надошт ки Ислом дорад. аз ин рӯ кафолати 100% дода наметавонам ки Ислом Махачев чемпион мешавад. шумо чӣ назар доред? ин бразилиё ба фикрам воқеан аз қавқозиҳо ҳарос доранд. тасаввур кунед ки баъди Чарлз Оливейра Пауло Коста низ ба як баҳонаи беморӣ аз рақобат бо Ҳамзат Чимаеви чеченӣ даст кашид. аммо ман фикр мекунам дасткашии онҳо аз рақобатҳо бад не, балки беҳтар шуд. мухлисон акнун рақобатҳои зеборо тамошо мекунанд, чун рақиби шаби 21 Ҳамзат ин размгари соҳибноми UFC Камару Усман гардид. дар арафаи рақобати Чимаев ва Коста чӣ мушкилие ба миён омад ки ин бархурд баргузор нашуд, ҳозир мефаҳмонем. Пауло Коста як сол зиёдтар шуд ки ба октагон набаромада буд ва дар ин баробар Ҳамзат Чимаев низ аллакай як сол мешавад 8 кунҷаро надидааст.
ҳамзат чимаев ба хотири костаро шикаст додан ба вазни миёна баромад, чун ҳамагон медонанд ки миёни онҳо муноқишаи кушода аст ва ҳатто гапу калочаашон то таҳқирҳои оилавӣ рафта буд. аз ин рӯ ҳамзат чимаев барои қасди ин муноқишаҳоро гирифтан аз баҳри вазни сабук гузашт ва рафт ба вазни миёна ва ҳатто барои бархурд бо коста даводавҳои зиёде кард то ин рақобат баргузор шавад. бразилӣ дар охир воқеан ҳамаи интизориҳои ҳамзат чимаевро барбод дод. рӯзи гузашта ба UFC хабар додааст ки вазъи саломатӣ нигаронкунанда арзёбӣ мешавад ва ҳатто осеби оринҷ ҷарроҳӣ карда шуд. ҳатто баъди ин ҷарроҳӣ худи коста аз рақобат даст накашид ва дар саҳифаи худ навишт ки ман аз рақобат даст намекашам. бигзоред ман ин чечении беақлро пора пора кунам. ин суханони коста ба рафти қатъшавии рақобат халал нарасонид, чун табибон ба UFC иҷоза надоданд ки коста ба майдони набард барояд. хулас кор ҳамин хел шуд ки UFC муқобили ҳамзат чимаев Камар Усманро номнавис кард. Камар Усман охир он қадар мухлисонашро хуш кардан наметавонад. махсусан ду рақобати охираш муқобили Леон Эдвардс пайҳам ба шикаст мувоҷеҳ мешавад. хулас шаби 21 октябрро раҳбарони UFC ба туй табдил доданд. воқеан ҷангҳои нобахшиданӣ дар иҷрои зуртарин одамҳои UFC яке оташи баҳси яксоларо хомӯш мекунад, дигаре тоб будани худро исбот месозад. ба футбол мегузарем. бозингарони Реал аз ҷониби ширкати BMW тӯҳфаҳои сарпарастӣ гирифтанд. Реал ва BMW ҳанӯз соли гузашта қарордоди ҳамкорӣ имзо намуда буданд. то ин дам дар масири 19 сол сарпарасти тими шоҳона ширкати Audi буд. чӣ тавре марка хабар медиҳад, бозингарон метавонистанд ё электрокарҳо ё тамғаҳои гибридиро интихоб кунанд. ҳамагӣ таҳти интихоби онҳо 4 тамғаи автомобилӣ гузошта шуда буд. тамғаҳои i4, i7, iX ва XM. арзонтарин тамғаи BMW i4 eDrive 35ро бо арзиши 57 то аз 13000 евро Арилент Чуамени интихоб кард. BMW i4 M50 арзишаш қариб 80000 евроро Эдер Милитао, Франк Гарсия, Эдуардо Камавинга, Лукас Васкес, Винисиус Жуниор ва сармураббӣ Карло Анчелоти гирифтанд. гаронтарин тамғаи BMW XM-ро ки арзиши аввалияаш 180000 евро мебошад, 8 бозингари Реал интихоб карданд. Тибо Куртуа, Кепа Арисабалага, Ҷуд Беллингем, Дани Себальос, Арда Гюлер, Хаселу ва Родриго, Фирдавси Хурсан низ BMW XM-ро интихоб кард, вале мутаассифона надоданд. Карло Анчелоти минбаъд танҳо сармураббии дастон не, балки доктори илм ҳам ҳаст. Дон Карло аз ҷониби донишгоҳи Парма соҳиби унвони доктори илм гардид. оё шумо бовар доред ки Карло Анчелоти дараҷаи магистр, иштирок дар дарсҳо ва имтиҳонҳои илмӣ супоридааст? не, ӯ танҳо дараҷаи ҳонорис каузаро гирифт ки ин ба хотири хизматҳои шоён дар арсаи футбол буд. гап сари ин аст ки баъзе донишгоҳҳо ҳамин гуна одат доранд ки ба як нафари машҳур аз соҳаи дигар чунин унвонҳо медиҳанд. аз ин рӯ донишгоҳи Парма барои ҳамшаҳрии худ унвони мазкурро сазовор донист ва Карло Анчелотиро миёни ҳифозаткунандаҳои дараҷаи докторӣ гузошту унвон дод. баъдан дар толори унвондиҳӣ таи 15 дақиқа сармураббии Реал суханронӣ кард ва мавзӯи маърузаи ӯ футбол ҳаёт аст ном дошт ки дар он Карло Анчелоти нуктаҳои муҳими таъсиррасонии футбол ба илмро арзёбӣ намуд. дар охир ӯ ҳатто ишора намуд ки ҳар касе мегӯяд ман имтиҳон насупоридам хато мекунад. ман имтиҳонҳои бузургеро паси сар кардам ва ҳоло ҳам ҳар 3 рӯз пас имтиҳон месупорам, гуфтааст Карло Анчелоти. ҳатто дар охир як шӯхиам намуд ки минбаъд футболбозони Реалро маҷбур мекунад то ӯро доктор Анчелоти ном бубаранд. боз баъзе донишмандони моро тӯҳмат мекунанд ки он қадар савод надошту доктор шуд. мана Карло Анчелоти тамоман нахонда доктор шуд ку. дӯстон, акнун боз як иқдоми дигар аз ҷониби сарпарасти барномаи мо ширкати Формула 55. ҳар нафаре ки натиҷаи рақобати ду варзишгари маъруфи кишвар Муин Ғафуров ва Муҳаммад Наимовро дар UFC 294 Абу-Даби пешгӯӣ карда метавонад соҳиби дастпӯшакҳои UFC мегардад. шарт чунин аст: дар YouTube канали Формула 55 обуна мешавад ва дар поини ин видео шарҳ менависад ки кӣ ғалаба мекунад: Муҳаммад Наимов ва Муин Ғафуров ба рақибони худ ғалаба мекунанд ё ин ки шикаст мехӯранд. дар раунди чандум бо усули буғӣ кардан, нокаут ё хулас фикр кунед ва як иқболи худро санҷед. дар охир мо 6 нафарро интихоб намуда бо тӯҳфаҳо қадрдонӣ мекунем. он 6 нафаре ки аввалин шуда пешгоҳии дуруст анҷом медиҳанд. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.